ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Сурӯб ҳастам дар хизмати шумо. Чанд мошини беҳтаринро ба навор гирифтаем ва бу даҳоам кам-кам хунук ҳастае бародаро. Ва ҳатто дар баланкоам барфам задагия шамоли хунук аст ва ба қадри имкон кӯшиш мекунем мошини гуфтаи шуморо ба навор бигирем. Ва инчунин ҳамаи мошиниҳо шумо метавонед тариқи Алиф Бонк кредит харидорӣ намоед. бо Алиф соҳиби мошини нав шавед. пулашро бошад то 5 сол ба ҳузур пардохт намоед. солона амагӣ 16% бо доллар. муфассал дар сайти afta.alif.tg ё ба рақами 900 занг занед. Toyota Camry бародаро, Camry D SK Америка соли 2011 аби мотор доним бензини холӣ. ҳуҷҷат танировкаш 1 сол. марамат як тамошо кунем. салон даро электро ва гриф дорад. пробег 126 000 автомат. хоб наворот кор мекунам. белук шашним ҳазорда губкатш кардагам. нархш 150 000 сомонӣ. боз муомила дорад. номерои бародарам мемонед, занг мизанем барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. номерои телефон табгӯ ака 907 33 77 80. занг мезанед, ака барои шуморо бо бештар маълумот метаҳанд. харидори анеқ бошед, боз муомила дорад. салом ба ҳамаи бародаро ва подписчикои канали Автолайф. инҷо улами чихоло аз магазини Автолайф аст ки бо нархи арзон шумо метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед заказ кунед ва доставка ба тамоми шаҳр ноҳияи Тоҷикистона ройгон аст. ва адреси магазини мо бародаро шаҳри Душанбе автоцентр дарини прокати шассе даем ва тамоми ин чихоло мебинед ки тамоми ин чихолое ки шумо дида истодаед ҳама бо нархи оптои барои шуморо ҳисоб карда мешавад. биё ту ба Автолайф пулод намешава ҳайф. мошина фасон бикун душман бина кина кайф. фаҳмидӣ бародарҷон, биё нахе чихолоро биза. зимистон шидеса гармак мегардид. саломат бошед. ин сотка бародаро чанд та гуфтаи сабзишака 41 000 бо муомила мешавад. 99 сола объемш 1.6. ин мошин бародаро алишай ака мега ки мақсад болои мошин я 80 та дига метиён. мақсад ягон хона боша дар территорияи Душанбе, ами қарибои Душанбе да боша, ягон фарқ надорад Душанбе дуртара кам боша, он наздики шаҳр боша, мешавад як комнатаҳай чӣ хеле боша, хона боша, шит. варианти алиш. болои сотка 80 та дига дар наздикои Душанбе боша. навад 16 объемш 99 охи астағфирулло. коробкаш механикай сасяниш нормал не. ҳай вариантҳоро пешниҳод кунед накада бо ака мебина қайтон чақчақ мекуна. ина номро 93 006 64 86. мерседес ешка бародаро 98 сол объемш 1.8. як тамошо мекунем. намошин кор кардеса ҳуҷҷат дорам ака? ҳуҷҷат дошта. газ бензина чӣ хеле? газ евро 4 дора, газ бензина мақсад. нархи бошам нишонтиём.
краскаш ҳам соза ягон ҷош хиркадагӣ задагӣ неста. На 4 диска балнош ҳам нормальный. Дарои ақибаш ручной. Дарои пеш электропакет, коробкаш механик. Састаниш соза. Ҳамяй номро ака 3-0-84-50. Чанд тафтесша? 65 та бо муомила мешава? 65 та мега ака бо муомила мешава? марамат занг бизанед акада қатиш муомила кунед. Мошине ки ин ҳол дастен метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ номем бардорам. Астраҷи караван бардоро 20 сум ака. 98 сол объемш 1.6 як тамошо мекунем. Газ, бензин будай, кондитсионерш ҳам кор мекунад, чашкош бинед. қад я полировка мегуфта тамома. Як салонш бинед. Чехол, салонш нормальный. Кам тарак. Краскаш чишидагӣ буда. Задний камера. Дарои ақибаш ручной. Чор та дарш ручной буда. Коробкаш механик. Кондитсионерш кор мекунад. چند طرف تست یک هایره؟ 45 تا گفتم با مومیلا 45 با مومیلا میشم نمرو 97 14 42 14 همین نمرو انکا مرامت زنگ بزنید که خطیش مومیلا کنین با ارزون هم میشوه ماشین که این حال دسته میتونین ترخی الف کردید خریداری نامین بارداره اوپل سیدان بارداره 96 سال ابیامش 1.6 خب شامپانسکی سویت تماشا کنین زستنش بیاد زورای چشکاش اون توش کفیدگی ورید نداره گاز بنزین نکن بنزینی خالیه خب 4 دیسکای شپلاق خب نه ساستهانش توزه زور درای پیش الکتروپاکت салон ахибш нишон метавонам дар ахибш ручной бидай салонш баъд тоза хоб дарош ручной дар ахибш дарои пеш электропакет коробка механик 142,000 пробег баъд мошинчаи тозаи зур пелсидан чанд тарафтест шакаҷон 43 та бо муомила дорам номро та мега ка 93 429 65 65 марамат занг бизанед накада қатиш муомила кунед фақат сума варантиялиш ҳаста ягон мошини соз боша ака алишам мекард опел караван бародаро 95 сол 1.6 простой хоб як тамошо мекунем краскаш соза 4 дискаи шапалоқ ҳуҷҷат дора якам 7 моҳ ҳуҷҷат дора маҳкам айку наё боша маълимонаш хоб ман салонаш хоб як нишон тим хар бо дарош ручной опел каравани простое бародаро ина чӣ хеле гуфта будем простой бигӣ не ата простой тамошо кунед задни камера дора хоб ина ақибшам мегирем дар ақибшам рушнояй хоб 4 дар рушной коробка механик хоб монитор задни камера люк дора
Потолок ҳамаш чихол задагиай. Састаниш соз. 95 ака. Чанд та футист ака? 35 та бо муомила доран. Хоб номрот Амон номерот 553 87 42 салом дӯстон, барои хариди мошин маблағ намерасад? Мошин дӯстдоштаатонро бо алиф ҳозир бихариду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. Солона ҳамагӣ бо доллар 16% бо сомонӣ 32%. Пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, премия яъне рақами мушаххаси андозкоранда ва ҳуҷҷати даромади 3 моҳи охир лозим аст. агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳдонома бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. муфассал дар сайти avto.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед.